салом тамошобинони ҳамешагии телевизиони илм ва табиат, барномаи инсон аст манзури шумо. имрӯз мо ба омӯзиши яке аз узви асосии инсон дандон маълумот медиҳем. дандон яке аз унсурҳои муҳими системаи ҳозима ва саломатии умумии инсон ба шумор меравад. ба назари аввал он узви оддӣ менамояд, аммо сохтори он бисёр мураккаб аст. тибқи маълумоти тиббии инсон дар тӯли ҳаёт ду марҳилаи ивазшавии дандонҳоро паси сар мекунад: 20 дандони ширӣ ва 32 дандони доимӣ. ин раванд аз давраи кӯдакӣ оғоз шуда то айёми калонсолӣ идома меёбад ва ҳар як марҳила барои ташаккули дурусти ҷоғ, нутқ ва системаи ҳозима аҳамияти хоса дорад. дандон яке аз узвҳои муҳими системаи ҳозима мебошад, ки барои майда кардани ғизо, талаффузи дурусти овозҳо ва зебогии табассум хизмат мекунад. сохтори дандон аз чанд қисм иборат аст, ки ҳар кадом вазифаи худро дорад. дандонҳо узви асосии системаи ҳозима мебошанд. онҳо ғизоро майда ва реза намуда барои коркарди минбаъда дар меъда омода месозанд. агар ғизо хуб хоида нашавад, кори меъдаву рӯдаҳо халалдор мегардад. аз ин рӯ саломатии дандон ба саломатии умумии организм таъсири бевосита дорад. дандонҳо дар ташаккули овозаҳо ва талаффузи дурусти ҳарфҳо иштирок мекунанд. аз даст рафтани дандон метавонад боиси вайроншавии нутқ гардад. табассуми зебо бо дандонҳои солим ва сафед симои инсонро ҷолиб мегардонад. шахсе ки аз дандонҳои худ қаноатманд аст, ояндаи табассум мекунад ва дар ҷомеа фаъолтар аст. дар давоми ҳаёти инсон дандонҳо ду маротиба иваз мешаванд. аввал 20 дандони ширӣ ё муваққатӣ, сипас 20 дандони доимӣ мебароянд. ҳар як дандон ғилофак, гарданак, бех ё реша дорад. ғилофаки дандон қисми калонтарини дандон буда, аз болои милк ва ковокии даҳон баромада меистад. ғилофак сатҳҳои забонӣ, даҳлезӣ, ба ҳамрасида, хоянда ё ҷавсанда дорад. гарданак қисми бориктарини дандон буда, бо милк пӯшонида шудааст. реша ё бехи дандон дар ҳуҷайраҳои ҷоғӣ ҷойгир буда, бо устухон васл мешавад. дар нӯги решаи дандон сурохие воқеъ аст, ки ба канали бехи дандон роҳ дорад. ковокии дандонро пулпа ё мағзи дандон пур мекунад. аз сурохчаи нӯги реша ба канал ва ба ковокии дандон рагу асабҳо ворид мешавад. дандонҳо аз се қисм иборат мебошад: сараки дандон, гарданаки дандон ва решаи дандон. қисми гистологии дандон бошад: аз эмали дандон, сири дандон, дентини дандон, лаҳми дандон, сементи дандон ва периодонт иборат мебошад. дандонҳои бурандаи пеш дорои вазифаи газиданро дорад. дандонҳои курсии хурд ва курсии калон дорои вазифаи пора ва майда кардани хӯрок мебошад. ҳар як дандони мо функсии вазифаи худашро дорад. барои ҳамин дандон на балки як барои хоидану пора кардан, балки бо вазифаи нутқро ҳам дар бар мегирад. моддаҳои сахти дандон дентин, эмал ва семент мебошад. қисми асосии ҳамаи қисмҳои дандонро дентин ташкил медиҳад, ки аз устухон сахттар аст. дандонҳои одами калон дар ҷоғҳои болою поён ҷойгир шуда, ба ҳар ду ҷоғҳо 16 дандонӣ мерасад. дандон аз ҷиҳати гистологӣ ба сири дандон эмал, устухони дандон дентин, семент ва лаҳми дандон ҷудо мешавад. эмали дандон ин бофтаи аз ҳама сахти бадани инсон мебошад, ки аз 95% моддаҳои ғайриорганикӣ, 11% моддаҳои органикӣ ва 38% об ташкил медиҳад. дентин аз рӯи сохт ба бофтаи дурушнақсе, ки аз моддаҳои асосӣ ба миқдори зиёд ҷабидашуда иборат мебошад. дар устухони дандон 70-72% моддаҳои ғайриорганикӣ, ки асосан аз фосфат ва карбонати калсий иборат мебошад ва 28-30% бошад об ва моддаҳои органикӣ ба ин дохил мешавад: сафедаҳо, чарбҳо, ангиштобҳо ва ғайраҳо.
семен бошад аз 68% моддаҳои ғайриорганикӣ ва 32% моддаҳои органикӣ иборат мебошад ки тамоми решаи дандонро фаро мегирад ва аз рӯи сохт худ ба аввалия ва дуюмӣ ҷудо мешавад. сементҳои аввалия ин беҳуҷайрагӣ мебошад. сементҳои дуюмдараҷа бошад дорои ҳуҷайраҳо мебошад. дандонҳо аз ҷиҳати шаклу мавқеашон чор хел мешаванд: дандонҳои пеш, дандони ашк, дандонҳои курсии хурд ва дандонҳои курсии калон. дар байни дандонҳои ширӣ ки ба кӯдакон мансубанд, дандонҳои курсии хурд мавҷуд нестанд, вале дандонҳои курсии калон танҳо дутогӣ мешаванд. аввалин бор дандонҳо дар синни 5-7 моҳагӣ мебароянд ки дар 2-2.5 солагӣ миқдорашон ба 20 мерасад. ивазшави дандонҳои ширӣ бо дандонҳои доимӣ аз синни 5-7 солагӣ сар мешавад ва дар 13-15 солагӣ ба охир мерасад. дандони калони курсии сеюм дар синни 18-30 солагӣ мебарояд. дандони хурдсолон аз калонсолон фарқияташ аз ҳамин мебошад ки дандонҳои калонсолон камтар сараки дандонҳо калонтар мебошад, ани хурдсолон хурдтар мебошад. решаҳои дандонҳои калонсолон решаҳояш дарозтар ҳастанд, ани хурдсолон решаҳояш кӯтоҳтар ҳастанд. бо аз рӯи шуморашон, аз рӯи рангашон фарқ мекунад. шумораи дандонҳои ширӣ 20 мебошанд, шумораи дандонҳои доимӣ 32 мебошанд. дар хурдсолон аз 6.5 то 8 моҳагӣ баромадани дандонҳо ба вуҷуд меояд. баъд аз синни мактабравӣ аз 6.5-7 сола дандонҳои ширӣ меафтанд, дандонҳои доимӣ иваз мешаванд. дандонҳо то синни 2 солагӣ пурра баромада мешавад. дар дандонҳои ширӣ мо курсии худро намебинем, нестанд ҳоле дандонҳои курсии калон ҳастанд. дар дандонҳои доимӣ ҳам курсии калон ҳаст, ҳам курсии хурд ва курсии калон ҳаст. ғилофак қисми болоии дандон ки дар дохили даҳон ноаён аст ки бо қабати сахт сир эмайл пӯшонида шудааст. ғилофаки дандон қисми болоӣ ва ноаёни дандон мебошад ки аз ҷиҳати милки дандон болотар ҷойгир аст. маҳз ҳамин қисм ҳангоми хандидан, суҳбат кардан ва хоидани ғизо дида мешавад. ғилофаки дандон дар раванди майда кардан ва коркарди ибтидоии ғизо нақши асосӣ дошта, инчунин дар зебогии табассум ва талаффузи дурусти овозҳо аҳамияти муҳим дорад. аз ҷиҳати сохтории ғилофаки дандон аз 3 қабати асосӣ иборат аст. қабати берунии он эмайли ном дорад. эмайли сахттарин бофтаи организми инсон ба ҳисоб рафта дандонро аз таъсири механикӣ, гармӣ, сардӣ ва моддаҳои кимиёвӣ муҳофизат мекунад. зери эмайли қабати дентин ҷойгир аст ки нисбат ба эмайли каме нармтар буда вазифаи интиқоли ҳиссиётро ба қисми дохилии дандон иҷро мекунад. қисми марказии дандонро пулпа ташкил медиҳад. дар пулпа рагҳои хунгард ва нахҳои асаб мавҷуданд ки ғизодиҳӣ ва ҳаёти дандонро таъмин менамояд. ғилофаки дандон вобаста ба вазифа ва ҷойгиршавӣ шаклҳои гуногун дорад. масалан, ғилофаки дандонҳои пеш буранда барои буридани ғизо мувофиқ буда, дандонҳои қафо осёб сатҳи васеътар доранд ва барои майда кардани ғизо хизмат мекунанд. нигоҳбинии дурусти ғилофаки дандон барои пешгирии бемориҳо бисёр муҳим аст. тозакунии мунтазами дандонҳо, истифодаи хамираи фтордор, парҳези дуруст ва муоинаи даврӣ назди дандонпизишк ба ҳифзи саломатии дандон мусоидат менамояд. ғайр аз ин дандон аз лаҳми дандон яъне пулпаи дандон иборат мебошад ки ковокии дандонро пур карда ба ғилофакӣ ва решакӣ ҷудо мешавад. лаҳми дандони ғилофакӣ аз бофтаҳои парешон пайвасткунанда бо турҳои ширишдиҳандаи коллагенӣ, маҳин ва нахҳои пеш аз ширишдиҳанда ва чандир бо унсурҳои бофтаи миқдори зиёд иборат мебошад. лаҳми дандон аз рагҳои хунгарде ки тариқи сурохиҳои қуллагии апикалӣ решаи дандон ва аз тариқи системаи каналҳои
иловагии решаи дандонҳо девораҳо ҷониби он мегузаранд бо хун таъмин мешавад. гарданак қисми миёнаи дандон буда байни ғилофаки дандон ва решаи дандон ҷойгир мешавад. ин қисм ҳамчун пайвасткунандаи ғилофак ва реша нақши муҳим дорад ва барои устуворӣ ва ҳифзи дандон аҳамияти калон дорад. гарданак қисми нисбатан борик ва каме тангшудаи дандон мебошад. дар атрофи он қабати сулфати дандон ва лоҳпӯши пӯшиши лобӣ ҷойгир шудааст. ин минтақа барои нигоҳ доштани дандон дар ковоки устухон ва ҳифзи реша аз таъсири механикӣ ва микроорганизмҳо хеле муҳим аст. вазифаи асосии гарданак чунин аст: пайваст кардани тоҷ ва решаи дандон, ҳимояи реша ва қабати дентин аз зарраҳои механикӣ ва сироятҳо, нақши калидӣ дар устувории дандон дар ҷои худ. аз нуқтаи назари тиббӣ гарданак ҳассос аст ва осеб ё паст шудани лоҳпӯш метавонад ҳассосияти дандонро ба вуҷуд орад. аз ин рӯ нигоҳбини дурусти дандонҳо ва тозакунии мунтазами гардана ва канори лоҳпӯш барои пешгирии бемориҳои дандон ва лоҳпӯш зарур аст. гарданак ҳамчун пайвасткунандаи ғилофак ва решаи дандон нақши ҳаётан муҳим дошта саломатии умумии дандонро таъмин менамояд. решаи дандон қисми поёни дандон буда ба устухони коз пайванд мешавад ва одатан дар ковоки лоҳпӯш пинҳон аст. реша асосан барои устуворӣ ва таъмини ҳаёти дандон мусоидат менамояд, зеро он моддаҳои ғизоӣ ва оксигенро ба қисми болоии дандон мерасонад. аз ҷиҳати сохтор реша метавонад як ё якчанд қутб дошта бошад, вобаста ба намуди дандон. масалан, дандонҳои пеш одатан як реша доранд, дандонҳои осёб 2 ё 3 реша доранд. қабати берунии реша сулфати дандон аст ки бо бофтаҳои пайвандии гирду атроф пайваст аст. дар маркази реша канали реша ҷойгир аст ки дар он пулпа ҷой дорад. вазифаи асосии реша устуворӣ, нигоҳ доштани дандон дар ковокии устухон ва пешгирии лағжиш ё афтидан, ғизодиҳӣ ва ҳаётӣ, интиқоли моддаҳои ғизоӣ ва оксиген ба дандон тавассути каналҳои реша, муҳофизат, ҳифзи пулпа ва интиқоли ҳиссиёт ба қисмҳои болоии дандон. аз нуқтаи назари тиббӣ реша ба осеби сироятӣ ва механикӣ ҳассос аст. сирояти реша метавонад боиси приодентит гардад ки табобати таъмири каналҳои реша ва хориҷ кардани пулпаи осебдидаро талаб мекунад. решаи дандон ҳамчун қисми пинҳонии дандон нақши ҳаётан муҳимро дар устуворӣ, ғизодиҳӣ ва ҳифзи дандон иҷро мекунад. дандон дар ҳаёти инсон хеле аҳамияти муҳим дорад. онҳо ғизоро майда мекунанд ва барои ҳазми дуруст омода месозанд. дандонҳо инчунин дар талаффузи дуруст ва гуфтугӯи равон нақши муҳим доранд. саломатии дандон ба зебоӣ ва эътимоди шахсӣ таъсир мерасонанд ва дандонҳои бемор метавонанд ба узвҳои организм аз ҷумла дил ва хун таъсири манфӣ расонанд. маълумотҳои ҷолиб дар бораи дандон. сахттарин бофтаи бадани инсон эмалӣ, поккардаи берунии дандон сахттарин бофта дар тамоми бадан ҳаст ва ҳатто аз устухон мустаҳкамтар мебошад. дандон бо хун ва асаб зиндагӣ мекунад. дар маркази ҳар дандон пулпа ҷойгир аст ки рагҳои хунгард ва нахҳои асаб дорад ва барои ҳаёти дандон муҳим мебошад. ранги дандон табиатан сафед нест. дар асл дандон аз қабатҳои гуногуни дентит ва эмалӣ сохта шудааст. ранги табиии дандон зарчатоб буда, сафедии пурра аксар вақт натиҷаи тозакунии дандон ва истифодаи хамираи дандон мебошад. ҳар шахс дандонҳои беназири худро дорад. шакл ва нақши дандонҳо мисли ангуштони даст барои ҳар нафас махсус ва беназир мебошанд. дандонҳо дар кӯдакон ва калонсолон фарқ мекунад. кӯдакон 20 дандон дорад ва баъдан бо 32 дандони доимӣ иваз мешавад.
дандонҳои осиё барои майда кардани ғизо сохта шудааст. ҳассосияти дандон тавассути дентит ва пулпа муайян мешавад. дард ва сардиро ҳис кардан асосан ба шарофати каналчаҳои хурди дентин ва асабҳои пулпа мебошад. табассум ва дандон саломатии умумиро пешбинӣ медиҳад. вазифаи хоидан ва каркарди ғизо. дандонҳо барои буридан, майда кардан ва коҳиш додани ғизо ба андозаи мувофиқ масъуланд. ғилофаки дандон ва сохтори он имкон медиҳад ки ғизо ба қисмҳои хурд тақсим шуда барои ҳазм ва ҷалби моддаҳои ғизоӣ омода гардад. дар акси ҳол норасоии дандон ё осиби онҳо метавонад боиси мушкилоти меъдаву рӯда гардад. ҳис ва интиқоли ҳиссиёт. қабатҳои дандон махсусан дентин ва пулпа қобилияти интиқоли ҳиссиётро доранд. он гармӣ, сардӣ ва дардро ҳис мекунад ва бо ин роҳ инсонро аз осиби механикӣ ва тағйироти зараровари муҳити берунӣ огоҳ мекунад. ҳалли масъалаҳои нутқ ва талаффуз. дандонҳо дар талаффузи дурусти овозҳо ва гуфтугӯ нақши муҳим доранд. масалан, дандонҳои пеш барои буридани садоҳо ва талаффузи овозҳои муайян заруранд. норасоии дандон метавонад ба талаффузи нодуруст ва нокомии нутқ оварда расонад. дандонҳо ва табассум тарзи зоҳирии чеҳраи инсонро муайян мекунанд. табассуми зебо ва дандонҳои солим ба эътимод ба худ, муносибат бо атрофиён ва ба равонии инсон таъсири мусбат мерасонад. муҳофизати устухон ва сохтори рӯй. решаҳои дандон ба устувории устухон ва нигоҳ доштани шакли чеҳра мусоидат мекунад. бемориҳои мисли кариес, пулпит метавонанд манбаи сироят гарданд. агар табобат сари вақт гузаронида нашавад, сироят метавонад ба хун гузашта ба дил, гурда ва дигар узвҳо таъсир расонад. аз ин рӯ пешгирӣ ва табобати барвақтӣ хеле муҳим аст. барои нигоҳдории дандонҳои солим якум мо бояд чӣ кор кунем? шустани дандонҳо 2 маротиба дар як рӯз бо хамираҳои фтордор. дуюм, истифодаи риштаи дандон флос барои тоза кардани фосилаҳои байни дандонӣ. сеюм, кам истеъмол кардани маҳсулоти ширин ва нӯшокиҳои газдор. чорум, муроҷиат ба духтури стоматолог ҳар 6 моҳ барои муоинаи профилактикӣ. панҷум, риояи ғизои солим ки дорои калсий ва витаминҳо мебошанд. нигоҳубинии дурусти онҳо пешгирии бисёр бемориҳо ва кафолати зиндагии солим мебошад. норасоии дандон метавонад боиси фарсудашавӣ ва тағйири шакли рӯй гардад. дандонҳо ба ҳолати умумии саломатӣ таъсир доранд. сироятҳо ва бемориҳои дандон метавонанд ба системаи дилу рагҳои хунгард ва ҳатто ба дигар узвҳои организм таъсир расонанд. аз ин рӯ нигоҳбинии мунтазами дандон ва лоопӯш аҳамияти калон дорад. ҳамин тавр дандонҳо танҳо барои хоидан нестанд, балки узви муҳими физиологӣ, эстетикӣ ва иҷтимоӣ ба ҳисоб мераванд. нигоҳбинии дурусти онҳо саломатии умумӣ, фаъолияти нутқ ва зебогии чеҳраро таъмин мекунанд. бинандагони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки сиҳати дандон на танҳо зебоӣ ва табассум, балки саломатии умумии шуморо таъмин мекунад. ҳар як қисм эмал, дентин, пулпа, гардана, ғилофак ва реша нақши ҳаёта муҳим дорад ва ба нигоҳбинии дуруст ин қисмҳо метавонанд осеб бинанд. бинобар ин ҳамеша дандонҳои худро мунтазам тоза кунед ва ғизои солим истеъмол намоед. тамошобинони азиз, дар барномаи инсон роҷеъ ба қисмҳои дандон ва аҳамияти он маълумот додем. бо умиди сеҳатмандии шумо то нашрҳои ояндаи барномаи инсон хайру хуш мекунем.